салом алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама подписчикои гироми қадр. Мақсад ай видеои мо дар чи ай? Мақсади асосии мо аввалин ҳамин ки як наворе кунем ки ҳар мардуме ки тамошо мекунад дар ҳақмон як сухани хуб бизана ва як дуои нек бикуна. Ва мақсади дуюм, ҳамада маълум астае ки ҳар шахсияте ки дар ютуб кору фаъолият мекунад барои пул кор кардан ва барои як беҳбудӣ кардан дар ютуб кор ва фаъолият мекунад. Ва мо хостем ки барои зиёд намудани обуначиҳои канали худ ва барои зиёд намудани аз назаргузаронӣ, яъне ки просмотр, якчанд призо пешкаши шумо бигардонем ки аввал қонунҳои бозиро гап мезанем, баъдан призоро гап мезанем. Қонунҳои бозии мо ҳамин ай ки ана ҳамин видеоеро ки дидесен, айни ҳол шумо тамошо кардесен, дар зери ана ҳамин видео як комментария менависӣ ва дар як комментария ки ба як ҳар касе ки тамошо куна бихона, мақсад бибина комментарията дар ҳаққати як сухани хуб бизана. Мақсад комментарияи беманфиат, бетарбиягӣ не, як комментария ки манфиатбахш бошада, як кас дар ҳаққати як сухани хуб бизана. Хулас комментарияро менависем, дар зери комментария дӯстотона даъват мекунем ки дар комментариятон лайк мемона. Ҳамхелас пеш аз даъват намудани дӯстотон аввал онҳоро огоҳ мекунед ки дар шабакаи мо обуна шаванд ва дар худи ана ҳамин видео лайк гузоранд ва шумо метавонед ки соҳиби мукофот шавед. ҳар як бародари хоҳаре ки ҳамин корҳоро мекуна, мисол як комментария хуб менависа ва дӯстоша даъват мекуна, ҳатман дар шабакаи мо обуна мешаванд. Бори дигар мегӯям ки фаромӯш накунед, обуна мешаванд. Қонуни бозӣ то ба кай ташкил меёбад, анҷом меёбад. Ташкилаш ана ҳозир сар шид, анҷомаш бошад вақте ки 1000 подписчики роу нашид. ҳамин вақте ки мо дидем ки 1000 роу нашид, як рӯз мо интизор мешавем ки бисёри бародаро ё ки хоҳаро каналҳои фаршивӣ доранд, мисол ютуб вая қабул намекунад. Як рӯз мо интизор мешем ва ғолиба муайян мекунем. Ғолиба чӣ гуна муайян мекунем? Вақте ки мо ҳамаи комментариёро мебинем ку кадомаш лайки бисёр гирифтагианд, кадомаш ай ҳисоби ки омада дар шабакаи мо обуна шидагианд, ва мо як рӯз интизор мешавем ва ғолиба муайян мекунем. Призора номбар мекунем. Дар ҷои аввал мо 1000 рубл мондагием, дар ҷои дуюм 500 рубл мондагием, дар ҷои сеюм якчанд канали асосӣ дорем, яъне ки шахсӣ дорем. Кадом бародаре ки ҷои сеюма мегира, ё хоҳар боша, ё бародар боша, ё ака боша, мо як плейлист мекунем видеоша, ҳамаи видеоша як плейлист мекунем. Шояд ки 100 соат шавад, шояд ки 50 соат шавад, инаш аз тақдири худаша, аз видеои худаш. Ва ҷои сеюм эҳтиромона хоҳиш мекунем ки кадом шахсияте боши, наворо ай худат боша, наворои дуздӣ набоша, ки ту агар наворои дуздӣ боша минутада бефоидаай. Хулас қонунҳои бозиро ҳама фаҳмид, призои бозиро ҳама фаҳмид. Ягон ҷои нофаҳмоӣ боша, дар намиҷа номерои ма биромадагиай, номерода танҳо ватсап кор мекунад. Кадоме ки бо ки ҷоиша нафаҳмид, дар ватсап муроҷиат кунад. Бори дигар мегӯям ки ҳар як дӯстита ки даъват мекунӣ, ҳатман дар комментария лайк мегузора ва дар шабакаи мо обуна мешавад. ҳаракат аз шумо, приз аз мо. Зинда бошен, ҳамата дӯст медорам. Биёед зудтар ҳаракат кунем, монетизатсияро ҳӯй кунем, пешравии Шоҳруха интизор бошем. Худованд нигаҳбон боша. Интизорам ҳар як комментариҳои хуби шуморо, ҳар як суханҳои хуби шуморо. Ман ёрӣ кардам, дил беқарорӣ кардам. Ёрони ин замона мисли гули баҳоранд. аз дур ҷилва доранд, наздик бӯе надоранд.